салом дӯстони азиз, хуш омадед ба канали омӯзиши ютуб. Бародаро, пеш аз наворо тамошо кардан як та лайк бизанед ва дар канал обуна шавед. Бародаро, видеои имрӯза дар бораи золотои корона меравад. ман шумо якам маълумот метавам, гӯш кунед хуб ва фикротона бинависед дар комментария. пеш аз видеоро сар кардан як реклами кӯтоҳакак мемонам, тамошо кунед барои граница рафтани Қазоқистон. шахсоне ки регистратсиятон тамом шуда мехоҳанд ки граница бигзарен, рақамҳои рӯи экрана бинед бародаро, номерои шиносои моянд, яъне одамои бовариян шуморо бурда ба граница печатотон зада обратно меора соғ саломат ба ҷотон мерасонад. Кадоме дар документош проблема дора, яъне бояд граница бигзара, патент кунад, ҳамин рақамҳои боварида занг бизанед, шуморо граница бурда оварда ба манзилатон мерасонад. шахсоне ки аз ами золотои корона қарз мегирен, шумо фикр мекунед ки қарз гирифтум, Тоҷикистон рафтум, миём ба метум намешава бародаро. Аммо қарз ту бояд дар намеҷа адо кунӣ, баъдан бирави. Яъне ҳам қарза бояд биспорӣ, баъд бирави. Агар ҳамин корро намекунӣ бародаро, дар граница шумода проблема мешава. Яъне шуморо шояд намонам бигзарӣ, билети гирифтагит месӯзад. вақте ки билети гирифтагит сӯхт бародар, пули билета ҳеҷ вақт намегардонанд туда бутан. ҷое ки туда билет фурӯхтагӣ, барое ки ошибка худа дорӣ. Шумо ба амеди ва ё нашавед ки ва ё шумода мегӯянд ки ака ту наметавонӣ рафта, ту қарз дорӣ, ва ёда фарқ надорад, ва ё билетшон мефурӯшанд, тамом. Туда кор надоранд, виедисти ту маҳкамаи, ту дер мемонӣ, и проблеми ва ё нест, проблеми хитай. Барои ҳамо эҳтиёт шавед бародаро, ба амеди ҳар кас нашавед, ай хито намонед. Яъне сим карта қарз дорӣ, золотои корона қарз дорӣ, кредит гирифтагӣ фарқ дорад, ҳамаша маҳкам карда бо сари баланд, бо хотири ҷамъ, бо дили пур баъдан ба тарафи ватан сафар кунед. Барое ки шояд ягон вақт мешавад ки мегзарӣ ту айсу, аммо бо айусу проблемат мешавад. Чӣ дар кор ай? Барои ҳамо бародарон бо дили пур айсу ҳама коротон аввал таҳт кунед, баъдан метавонед сафар кунед ба тарафи ватан. вақте ки уҷа рафтӣ, ай уҷа қинаи корро кардан, яъне маблағи бисёр дар кор мешавад. барои ҳамо кортона дар ҳамиҷа буд кунед, баъдан биравед. ана мавзӯи асосӣ ини рақамҳои ватсапе ки дар рӯи экран мебинем бародаро, каналҳои ютуб мефурӯшум. чӣ намуд канал дар кораи шумо ман дорум бародаро, ай 400 подписчик сар мешавад то 80 000 подписчика, то 90 000 подписчикара. фората монетизатсия қатӣ, на фората бемонетизатсия фарқ надорад. каналҳои майда-майдаш масалан ай 3000, ай 4000 ҳам хисар мешава, аммо канали калон дар кор боша, яъне каналҳои 10 000 подписчик, 13 000 подписчик, баъдан каналҳои 80 000 подписчик, 60 000 подписчик. агар ин хеле каналҳо дар кор боша, каме қимат ай. яъне дар у каналҳо монетизатсия, пин-код, налог, карта, ҳама чизаш қоидави кардагӣ. фақат оформ мекунем, метемод тамом, фақат корро сар мекунем. яъне сума кор мекунем, оформ мекунем, корро сар мекунем. ту дар уҷа айдими монетизатсия намешавӣ, айдими подписчик намешавӣ, налог пур намекунӣ, ягон кор намекунӣ, яъне видео мепарзӣ, сума кор мекунӣ. агар бо видеои ма шумода писанд омада бошад, як та лайк бичиқед, дар канали ма ҳатман обуна шавед бародаро, я дастгирӣ кунед, канали ма 10 000 подписчик шавад. видеоро дароз намекунем. боқи худованд ҳаматон нигаҳбон боша, хонаободу сарбаланд бошед.